М Продакшн тақдим мекунад. М Продакшн. Хуб, хайна, Асалҷон, диди боду ҳавора, айна беҳтарин дастархон, чӯҷа бирён барма, димлаунш барма, ина овардум, та биши, роҳат ки, марҳамат, гузар, гузаред, ҷони ширинима. Ина ҳама ами нӯшу неъмат барои та, ина арси кола, ина ҳама мевагиву ами ову ами чой, ҳама чиз барои та. Ози ма чӯҷа бирён нахӯрам, чӯҷа бирёнои зур мекунан инҷа, бо номи ҳами ҷош чӯҷа бирён, ҳами ҷое ки худат мехост. Аги пеш хизмат ҷа биё, чи ҷоист, ҷа биё. Меню. Меню ая хак, меню тамом, мо медонем ки оя чӯҷа бирёни бамаза. Дорад. Чӯҷа бирён бо дигар чизо ҳам дорем, ака. Хак мешавад, ҳам чӯҷа бирён гуфтаги ами. Чӯҷа бирён шумо доред, чӯҷа бирён? Чӯҷа бирён биёр, ҳами ҳадааш биги бамаза шавад, майлеш. Чашм, барои чашм. Ҷигари чӯҷара биёр. Ака, барои ҷигари шумо ҷигари мирға меорам. Тамом, бихи, бага бира қайси корча. Ҷон. Ҷон, охи. Чӣ қаба меҳр нигоҳ дорен? Чӣ хеба меҳр? Ма ҳама вақт рам хе нигоҳ. Не, ин рӯз дига хел. Охи, хушрӯи бад шида, охи, аҷоиб шида ами. Раҳмат. Қаду қомата би беҳтарин шида, охи, барои. Раҳмат, ҷон. Ҷон, дар бораи чӣ фикр кардастем? Дар бораи чӣ фикр кардастам? Дар бораи ҳамин чизе ки ту фикр дорам, ман фикр кардастам. Э, бумур бемане, айба намедонӣ.